ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд дар ноҳияи Спитамен идома ёфт. Чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар маркази ноҳияи Спитамени вилояти Суғд низ майдони парчам ва нишони давлатӣ бунёд гардид. Дар расми ифтитоҳи рамзҳои давлатӣ дар ноҳияи Спитамен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок намуданд. Нахуст дар ин мавзеъ бо садо додани суруди миллӣ парчами давлатӣ барафрохта шуд. Барои парафшонии парчами давлатӣ ва қомат афрохтани нишони давлатӣ дар маркази ноҳияи Спитамен 0,32 гектар замин ҷудо гардидааст. Майдони парчам ва нишони давлатӣ дар назди бинои маъмурии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бунёд гардидааст ва ба ҳусни ин мавзеъ зебогии боз ҳам бештар зам менамояд. Баландии пояи парчами давлатӣ дар ин гӯшаи диёр 50 метрро ташкил дода, дарозии матои он ба 14 ва паҳноияш ба 7 метр баробар аст. нишони давлатӣ дар баландии 25 метр қомат афрохтааст ва ин ду муқаддасоти миллӣ басо диққат ҷалбкунанда ба назар мерасанд. Дар мобайни парчам ва нишони давлатӣ 6 фаввора бунёд гардидаанд ки ҳар кадоми он бо усули муосир оро ёфтааст. масоҳати беш аз 3000 метри мураббаъ дар ин ҷо сангфарш ва сафолакпӯш гардидааст. санг ва сафолакҳои дар ин майдони мазкур насб шуда маҳаллӣ мебошанд ва барои гаштугузори сокинон дар ин мавзеъ шароити басо мусоид аст. бо тарҳи муосир бунёд гардидани майдони рамзҳои давлатӣ дар маркази ноҳияи Спитамен маҳорати баланди сохтмончиёнро бозгӯ мекунад. дарахтони ороишӣ дар ин гӯшаи диёр шинонида шуда беш аз 50 бехро ташкил медиҳад. майдони гулу сабзазор қариб ба 0,120 гектар баробар аст. гулҳои ороишӣ тагец, виола, салвия, лола ва ғайра дар ин ҷо бо тарҳи бисёр ҷолиб шинонида шудаанд. дар атрофи парчам ва нишони давлатӣ 21 адад чароғҳои равшанидиҳандаи гуногун ҳаҷм насб гардиданд. дар баробари бунёди майдони парчам ва нишони давлатӣ ҳамчунин бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия аз таъмир бароварда шуда, намои берунаи он бо истифода аз нақшу нигори миллӣ оро дода шудааст. дар шафати майдони мазкур барои ҷойгир намудани 30 адад мошин таваққуфгоҳ ташкил гардидааст. пешвои миллат ба кори сохтмончиён баҳои баланд дода, масъулонро бо саҳми бештар гузоштан дар корҳои созандагиву ободонӣ ҳидоят намуданд. дар ноҳияи Спитамен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави китобхона, осорхонаи курушкадаи таърихӣ ва мактаби мусиқии бачагонаи рақами 2ро ки бо тарҳи хеле зебои муосир бунёд гардидааст, бо бардоштани парда аз лавҳаи рамзӣ ифтитоҳ намуданд. бинои тоза бунёди китобхона, осорхонаи таърихӣ ва мактаби мусиқии бачагона аз 3 ошёна ва таҳхона иборат мебошад. тавре иттилоъ дода шуд, сохтмони иншооти мазкур моҳи июни соли 2017 оғоз гардида, моҳи марти соли 2019 бо истифода аз масолеҳи сохтмонии истеҳсоли ватанӣ ва ҷалби бинокорони маҳаллӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои муосири ҷаҳонӣ ба анҷом расонида шудааст. зимни шиносоӣ бо шароити бинои мазкур, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, масъулинро ба фаъолияти пурсамар ҳидоят намуданд. иншооти китобхона, осорхонаи таърихӣ ва мактаби мусиқии бачагона дар ноҳияи Спитамен дар масоҳати 1,2 гектар дар маркази ноҳия қомат афрохта, масоҳати умумии сохтмон 540 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бинои замонавӣ дорои утоқҳои корӣ ва хизматрасонӣ буда, дар таҳхонаи он хазинаи китоб мавҷуд мебошад. дар ошонаи якуми он китобхонаи электронӣ, шӯъбаҳои феҳрист, хизматрасонӣ, толори васеъи хониш бо мизу курсиҳои истеҳсоли ватанӣ барои 100 ҷойи нишаст муҷаҳҳаз гардонида шуда ва дар дохили он адабиёт оид ба дастовардҳои истиқлолият, осору адабиёти шоирону нависандагони муосири классики тоҷик, гӯшаи китобҳо оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 гирд оварда шудаанд.
дар ошинаи дуюм осорхонаи таърихӣ таъсис дода шуда ҳамчунин 4 утоқи корӣ бо шароити васеъ барои кормандон муҳайё гардидааст. Осорхонаи курӯшкада ки дар байни мардум бо номи курӯши кабир маълум аст, номгузорӣ гардида мавзеи қадимтарин ва дар айни замон ноҳияи зебоманзари Спитаменро ифода менамояд. Осорхонаи мазкур муассисаи таърихи кишваршиносӣ илми маърифатӣ буда муҳофизати ёдгориҳои таърихӣ фарҳангӣ ва боигариҳои халқро дар бар мегирад. Инчунин осорхона дорои шӯъбаҳои ҷамоати ибтидоӣ, асрҳои миёна, илми маърифатӣ, ҳунарҳои халқӣ ва замони муосир мебошад. Дар ошинаи сеюми иншооти тозабунёд мактаби мусиқии бачагона ҷойгир буда, он дорои 11 синфхона ба монанди танбур, назарияи мусиқӣ, рубоб, ғиҷак, фортепиано, доира, чанг, утоқҳои корӣ, толори барҳавои намоишӣ, консертӣ мебошад. Дар мактаби мазкур 10 нафар омӯзгори баландихтисос ба кор ва маоши доимӣ барои фаъолият ҷалб гардиданд. Айни замон дар мактаби мусиқӣ зиёда аз 100 нафар наврасони хуштолии даврони соҳибистиқлолии ватан бо 10 номгӯи асбобҳои мусиқии миллӣ ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. Сокинони ноҳияи Спитамени вилояти Суғд бо шукргузорӣ ифтитоҳи чунин иншооти фарҳангӣ, илмӣ ва маърифатиро ғамхории навбатии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти боло бурдани сатҳи маърифату ҷаҳонбинӣ ва илмомӯзии насли ояндасозу пешбарандаи давлату миллат баён намуданд. Баъд аз шиносоӣ бо шароити корӣ дар иншооти мазкур пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суханронӣ намуда, зимни баромади хеш ба аҳли фарҳанг, омӯзгорон ва масъулин дар кору фаъолияташон барору комёбиҳо орзу карданд. даъват ба амал оварданд ки бо фароҳам овардани чунин шароити васеъи корӣ ва муосир дар тарбияи насли ояндасози кишвар масъулияти бештар зоҳир намуда, барои ояндаи дурахшони ватан ҷавонони бо истеъдоду мутахассисони сатҳи ҷаҳониро тарбия намоянд. Ба китобхонаи мазкур аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 400 адад адабиёти тозанашри адибони тоҷик тӯҳфа карда шуд. Инчунин ба мактаби мусиқии бачагонаи рақами 2 ноҳияи Спитамен 40 адад асбобҳои мусиқии гуногуни миллӣ тақдим гардид. дар идомаи боздиди кориашон аз ноҳияи Спитамен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар заминҳои кишоварзии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Спитамен текстайли ҷамоати деҳоти куруshi ноҳияи Спитамен ба кишти чигит оғоз бахшиданд. хоҷагидори қисми муҳими ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Спитамен текстайл ба ҳисоб меравад ки ба коркарди ниҳоии пахта машғул аст. Спитамен текстайл низ соли 2009 бо иштироки пешвои миллат ифтитоҳ гардида то имрӯз фаъолияти босамар дорад. тибқи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулони ҷамъият фаъолияти худро ба таври комплексӣ ба роҳ монданд, яъне қисми бештари пахтаи дар хоҷагиашон истеҳсол шударо худашон коркард мекунанд ва ба бозорҳои хориҷи мамлакат мебароранд. дар маҳалли оғози кишти пахта аҳли заҳмати хоҷагӣ ба истиқболи пешвои миллат дастархони идонаи наврӯзӣ оростанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хоҷагидоронро бо фарорасии наврӯзи байналмилалӣ ва оғози корҳои саҳроӣ таҳният гуфта, бо дуои неки пирон ба кишти чигит оғоз бахшиданд. бояд зикр намуд ки хоҷагидорӣ дар ин ҷамъият асосан ба тухми парварӣ нигаронида шудааст. ҳамин тариқ аз 3140 гектар замини обӣ дар ихтиёр доштаашон ҳар сол бо маслиҳат ва машварати олимон дар майдони бештар аз 2100 гектар чигити тухмӣ кишт мекунанд ва ҳамасола онҳо аз ҳар як гектар аз 25 то 45 центнери ҳосил ба даст меоранд. корхонаҳои коркарди пахта ва истеҳсоли ришта дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Спитамен текстайл имкон доранд ки дар як сол то 4000 тонна пахтаро коркарди саноатӣ намоянд. маҳсулоти тайёр тибқи шартномаи дуҷониба асосан ба Туркия фиристонида мешавад. вобаста ба дастур ва ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулияти ҷамъияти дорои масъулияти тасмим доранд ки дар оянда истеҳсоли маҳсулоти тайёри пахтагиро дар ҳамин ҷо ба роҳ монанд, зеро барои анҷом додани ин амал онҳо ҳамаи шароити имконоти молию техникӣ ва табииро доранд. бахши хоҷагидорӣ дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Спитамен текстайл дар ноҳияи Спитамен яке аз калонтарин ҷамъиятҳои кишоварзӣ ба шумор меравад ва тақрибан 2500 нафар сокини маҳаллиро бо ҷойи кору маош таъмин мекунад. ин шумора метавонад дар мавсими кишту кор ва ҷамъоварии ҳосил боз то 600 нафар афзояд. кор дар бахшҳои ин хоҷагӣ тавре тақсимбандӣ шудааст ки ин коллективи қариб 3000 нафара тақрибан дар 12 моҳ сол ба фаъолияти меҳнатӣ машғуланд.
масъулони бахши кишоварзии ноҳия ҳам мегӯянд ки ин ҷамъият дар низоми иқтисодии ноҳия ҷойгоҳи махсус дорад ва манбаи муҳими таъмини мардум бо ҷойи кор ва маош мебошад. тибқи дастур ва ҳидоятҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, масъулони ҷамъияти мазкур корҳои ободониву созандагиро низ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Куруш дуруст ба роҳ мондаанд. аз ҷумла аз ҳисоби даромадҳои худ дар маркази ҷамоат як майдони болопӯшидаи футболи хурд, майдончаи муосири бозии кӯдакон ва чанд иншооти дигари фарҳангию фароғатӣ бунёд карданд. аз он ки 3 солаи оянда дар Тоҷикистон солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст, масъулони ҷамъият тасмим доранд ки дар оянда низ корҳои ободонию созандагиро дар ҳудуди ҷамоати деҳот вусъат бахшанд. дар деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои қасри фарҳанг мавриди истифода қарор гирифт. иншооти фарҳангӣ дорои шароити замонавӣ барои фаъолият буда, дар доираи таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳаи фарҳанг бо мақсади ғанӣ намудани ҷаҳони маънавии аҳолӣ навсозӣ шудааст. корҳои сохтмонӣ дар бинои қасри фарҳанги деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен моҳи майи соли 2017 оғоз гардида, дар муддати кӯтоҳ бо назардошти сохти меъмории миллӣ ба анҷом расонида шуданд. даромадгоҳ, толлор ва утоқҳои иншоот бо назардошти таъриху фарҳанги ғании қадимаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик кандакориву наққошӣ карда шуданд. бинои қасри фарҳанг дорои ҳуҷраҳои замонавӣ барои баргузории маҳфилҳои раққосӣ, ҳайкалтарошӣ, рассомӣ, ҳунармандӣ, китобхонӣ, толлори хониш ва бозии шашкаву шоҳмот мебошад. толлори барҳавои иншооти фарҳангӣ барои зиёда аз 500 нафар пешбинӣ шудааст. дар маҷмӯъ қасри фарҳанг аз 2 ошёна иборат буда, дар он тамоми шароит барои кормандон ва аҳолӣ муҳайё мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити фароҳам овардашуда таваҷҷӯҳи аҳли фарҳангро барои таҳияи намоишҳои нав ва ғанӣ сохтани ҷаҳони маънавии мардум ҷалб намуданд. дар ҳамин ҷо ба 50 нафар ятим чун анъанаи неки Наврӯзи аҷам тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. ин ғамхории навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рӯзҳои баҳори фараҳмандии наврасон бо амри тақдир ятим мондаро афзун намуд. дар толори барҳавои ин иншооти замонавӣ аз ҷониби аҳли фарҳанг барномаи нави ҳунарӣ муаррифӣ карда шуд. аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қасри фарҳанги деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен 40 номгӯи асбобҳои мусиқӣ тақдим гардид. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ ифтитоҳи бинои қасри фарҳангро дар деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен тӯҳфаи арзишманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маънидод намуда, ҳунармандонро бо истифода аз имкони мавҷуда барои таҳияву пешниҳоди намоишҳои нав ва қонеъсозии талаботи маънавии мардум даъват намуданд. ҳамасола дар доираи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон толлорҳои нави фарҳангӣ бунёду навсозӣ ва барои фаъолияти кормандони соҳаи маънавиёт шароити муосир фароҳам оварда мешавад. дар ин баробар аҳли фарҳангро зарур аст ки бо истифода аз чунин имкони муҳайёшуда таҳияву пешниҳоди барномаҳои нави ҳунариро бештар намоянд. фавораҳо, гулу бутта ва ниҳолу дарахтони ороишии шинонидашуда, майдончаи варзишӣ, ҷой барои фароғати кӯдакон ва парафшонии парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон атрофи иншооти фарҳангиро дар деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен ба як макони зебову диданӣ табдил додааст. бинандаҳои азизу гиромӣ, он ҳама хабаргузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд, манзуратон гардонидем. бо расидани дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои милбаъда ба шумо иттилоъ медиҳем. саломат бошед.